салом дӯстонам, умедворам хонаободу шод ҳастед. Ман влоги имрӯзаро албатта аз тайёр намудани субҳона оғоз мекунам. Дар ин ҷо ман мехоҳам ширбиринҷро бо тарзи тайёр кардани худам нишон диҳам ба шумо. Албатта медонам ҳама ин субҳонаро ба тарзи худаш тайёр карда метавонад. Дар аввал ман як стакан биринҷро гирифта тоза карда шустам ва дар он 1,5 стакан об ҳамроҳ кардам ва то ҷӯшиданаш дар рӯи плитка мондам. Баъд аз он мана 2 стакан шир ҳамроҳ намуда кофтан мегирем. Кам кофтан мегирем то ба ҷӯш омаданд. ба ҳамин хел мана ширбиринҷи мо ҳам ба ҷӯш омад ва боз ним стакани дигар шир ҳамроҳ кардам ва ҳамин хел кам мекобем. Ширбиринҷи мо ҳам ҷӯшида истодааст. ана ҳамин хел ана ширбиринҷи мо ҳам қариб ки тайёр шуд. Мо шакар меандозем. Агар шакарро мо пештар масалан агар андозем, таги ширбиринҷи мо ба дег часпиданаш мумкин. Барои ҳамин қариби вақте ки тайёр шуд, баъд шакарро илова мекунем. Ман 3 қошуқ шакар ва қариб 1 қошуқча намак илова кардам. Мана ширбиринҷи мо ҳам тайёр шуд. Акнун камтаракак сливочное масло баъд аз ба тарелкаҳо гирифтан ҳамроҳ мекунем. иштиҳои том. Дар ин ҷо мо камтаракак харид карда омадем. мана барои кӯдако чизои мехостагиашон ва тухм аз фикс прайс мени қолабчаҳоро гирифтам. ин оби ҳалкунанда будааст ва каду, себ мева ва майонез, скушёни молоко, кефир, освежитель, сабзи, ҳамин хел чизое ки набуд мо гирифта омадем ва ана ҳамин сливочное масло аз чӣ гирифтем? Ярмарка пеши хона будааст, аз ҳамон ҷо гирифтем. биёед акнун як намуд паҳлаваи туркӣ ҳамроҳ тайёр мекунем. дар ин ҷо барои хамираш 4 дона тухм, разрыхлитель, ванилин, сметана ва маргарин ё ин ки сливочное масло меравад. орд ва орд албатта. мо сараввал ана ҳамин хел 4 дона тухмро мешиканем ва ба он ба навбат сметана, баъд аз он разрыхлитель ва ванилинро низ ҳамроҳ мекунем. ана мехе сметанаро ҳамроҳ намудем. анахе кофта якҷоя кардем. баъд аз он мана разрыхлитель ванилинро андохтем. намехе якҷоя мекунем. баъд аз он ордро ҳамроҳ мекунем. дар ин ҷо қариб 1 килограмм орд меравад. баъд равғанро ана мехе аз булояш рехта хамири мулоимак тайёр мекунем. ана мехе хамира мо мулоими нағзакак тайёр шуд. чӣ ки дида истодед. ана ҳамин хел хамирро мегирем. рӯяшро маҳкам салофан печонда як тараф мегузорем. ана мехел
акнун мо чормағзро аз турбтарушак ё ин ки аз блендер чӣ хеле ки мехоҳед шумо майда кунед. ман аз турбтарушак анами хел гузарондам. ана чормағзам тайёр шуд ва хамирамонро гирифта ба зволачаҳои хурд хурд ҷудо мекунем. акнун зволачаҳоро гирифта бо ана ҳамин хел орду крахмали якҷоя карда шуда камтар камтар тунук карда мемонем. ва акнун гирдачаҳоро гирифта тунук тунук мекунем. ҳарчанд ки зволачаҳо тунук шавад ҳамон қадар нағз аст ки паҳлаваи мо хрустяшӣ мебиёд, слоёнӣ мебиёд, қабатош бисёр мебиёд. ана ҳамин хел чормағзи майда кардаро гирифта бо 4 қошуқ шакар якҷоя мекунем. чор қошуқ шакар якҷоя кардем. акнун чормағзу шакарро гирифта барои зволаи тунук кардаамон ана ҳамин хел мечӯшем, тунук мекунем. яъне чӣ хеле ки дида истодаед. чормағзу шакарро ана ҳамин хел тунук кардем. акнун мо ба мисли рулет зволаҳоро мепечонем. чӣ хеле ки дида истодаед. ана ҳамин хел боз гашта наздиктар мекунем, хеле хушрӯйтар шавад гуфта ва ба лист ба ана ҳамин тарз мечинем.
акнун сливочное масло ва камтар равғани растаниро якҷоя карда дар рӯи паҳлаваамон ана ҳамин хел мерезем. ва ба тафдон ба дараҷаи 180 градус то пухтанаш мегузорем. акнун дар ин ҷо ман сироп тайёр карда истодам бо шакар ва об. шакару обро баробар ҳамроҳ карда дар рӯи плитка меҷӯшонем. акнун сиропи тайёркардаро ба рӯи паҳлава ана ҳамин хел мерезем. чӣ хеле ки дида истодаед. ва 2 соат агар тавонед 4 соат нигоҳ доред то ин ки ҳамон сиропро паҳлава ба худ кашида гирад. ман дар ин ҷо пистаро кӯфта майда кардам. шумо метавонед чормағзро бо кокосови стружкаи сабз якҷоя карда ана ҳамин хел дар қабатҳои паҳлава резед. ана ҳамин тарз. акнун паҳлаваи бо лаззати мо ҳам омода шуд. бинед аҷоиб омадааст. рости аҷоиб слоёни хуш рӯй омадааст. набинед. акнун маззаашро чачида мебинем озир. рости аҷоиб бо лаззат омадааст. боқӣ дар амони худо бошед.